салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Имрӯз як хабаре дорем. Дар ҳақиқат ғами марги бародарро бародар мурда медонад мегӯем, яъне ки дар бораи Баҳром Ғафурӣ ва ман камеам дар бораи худаш маълумот медиҳам. Баҳром Ғафурӣ дар Садамаи Нақлиёти даргузашт. овозхони маъруфи тоҷик Баҳром Ғафурӣ дар синни 44-солагӣ бар асари як садамаи нақлиётӣ даргузашт. ҳангоми ҳаракат дар соати 4 субҳ дар роҳи рӯ ба рӯи донишгоҳи омӯзгории шаҳри Душанбе ба садама дучор шуда ҷароҳати вазнин бардоштааст. ҳозир камеам бошад дар бораи Баҳром Ғафурӣ барои шумо маълумот медиҳам. Баҳром Ғафурӣ 29 феврали соли 1976 дар деҳаи ҳазрати Мавлонои ноҳияи Рудакӣ собиқ Ленин таваллуд шуда хатмкардаи факултаи иқтисоди донишгоҳи миллии Тоҷикистон буд. моҳи ноябри соли 2009 дар озмуни Big Apple Music Awards овозхони беҳтарини мард эълон шуд. ин бори аввал нест ки дар пайи фоҷиаи ситораҳои санъати Тоҷикистон суқут мекунад. дар замони шӯравӣ Муқаддас Набиева ва Наргиз Бандишоева дар пайи садамаи нақлиётӣ ӯ ҷон ба ҷонофарин таслим кард ва мо ҳам ҳамдардии худро ба оилаи Баҳром Ғафурӣ мерасонем. Худованд ба оилааш сабри ҷамил насиб гардонад ва рӯҳаш шод бошад. ҷояш ҷаннат. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.